Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ба номи ҷаҳондори ҷонофарин, ҳакими сухан дар забон офарин, сипосу ҳамди беҳад мар Худоро, ки сунъаш дар вуҷуд овард моро. Ҳар дам аз мо сад дуруду сад салом бар расулу олу асҳобаш тамом. Аллоҳумма салли ало Муҳаммад ва ала али Муҳаммад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарону падарону модарону хоҳарони бисёр гиромӣ, инак мову шумо дар рӯзҳои шашум ба ҳафтуми моҳи мубораки Рамазон қарор дорем. Якояки шуморо ба ин рӯзҳои хеле хеле муборак, даҳаи раҳмат, табрик ва таҳният мегӯям ва аз Худои меҳрубон дуоам ин аст, ки ин рӯзҳоеро, ки шумо рӯза медорен, ба даргоҳаш мақбул гардонаву ва дар ивази ин моҳи Рамазон, ки шумо бисёр хоҳишҳову таманниётҳои зиёде доред, чӣ дар дунё, чӣ дар охират, Аллоҳи меҳрубон аз шумо қабул бигардонад. Ва Аллоҳи меҳрубона дуомон ҳамин аст, ки Худованд то охири ин моҳ ҳар касе ки бедард ҳаст, Худованд ҳамчунон бедард нигаҳш дорад ва касоне ки дарманд ҳастанд, Худованд онҳоро шифои комил диҳад. Онҳое ки аз мову шумо буданд, гузашта рӯза доштанд, имсол зери хок ҳастанд, Худованд раҳмату мағфиратшон гардонад. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки бародарону хоҳароне ки аз мо дар муҳоҷират ҳастанд, дар ғурбат ҳастанд, Худованд сафарҳотона ба хайру муборак гардонад. Ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ин вабо, ин дарде ки тамоми олама дар як гирдобе, дар як саргардоние мубтало кардааст, Аллоҳи меҳрубон ин мушкилота аз болои ҷамии мардумот бардор ва Худои меҳрубон ба сӯи ту тавба мекунем, талаби мағфират мекунем ва аз ту хоҳиш мекунем, тавалло мекунем, зора мекунем, ки ҳар чӣ бошадам, ин аз ҳосили дастҳои мо буд. Худои меҳрубон, хоҳиши мо бандагонот ин аст, ки ин мушкилота аз болои бандагонот дур бигардон ва Худоё, дар ивази ин бар болои ҷамии мардуми рӯи олам, алалхусус ин Тоҷикистони мо, баракоту хайру некиҳота Худои меҳрубон нозил бифармо. Ва Аллоҳи меҳрубон дар ин рӯзҳое ки қабули дуои бандаи муъмин аст, Худоё, ин мулкҳои моро ҳамеша хуб, ҳамеша ник, аз ҷамии газандҳо, аз ҷамии офатҳо, аз ҷамии мушкилотҳо Худои меҳрубон нигаҳ бидор ва ҷамии бандагоне ки дар ободии ин ҷумҳурии азизи мо даст доранд, ҳаракат доранд, гуфтугӯҳо доранд, пешниҳодҳо доранд, ниятҳои ник доранд, Худо ҷамъшона дар паноҳи раҳмату исматат нигаҳбон бошӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, меоем ба сари он суолҳое ки то имрӯз бар ман расид. Пеш аз оне ки ман ин суолҳоро барои шумо ҷавоб гардонам, бисёр барои худум зарур донистам, ки як ҳадисеро аз паямбари нозанин хонам ва маъноша ба самъи шумо расонам, то ки иншо Аллоҳ касоне аз ин шунидагиҳо баҳра бардора, касоне ки аз ин шунидагиҳо иншо Аллоҳ камари ҳиммат банда, то аз мукофоте ки дар ин ҳадиси паямбар омадааст бархурдор гардад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ан ибни Умар разияллоҳу анҳумо анна расулаллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллама қол: المسلم أخو المسلم لا يظلموه ولا يسلموه. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنها بها كربة من كرب يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. برادران عزیز و گرامی، خدای مهربان راضی باشه و رحمت کند امام بخاری مانه و امام مسلم مانه که این عزیزای خدا این حدیث بسیار زیبا و نازنینی را که در داخلش چقدر معناها، چقدر دلالت‌های زیبا که تا گوش در کار که اینها را گوش کند و توفیق در کار که به این حدیث پیامبر نازنین عمل کند. بچه حضرت عمر رضی الله عنه میارد، میگوید که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند المسلم اخو المسلم. مسلمان برادران عزیز برادر مسلمان هست، نابسته از منطقه هاشان، نابسته از جای زیستشان، نابسته از رنگ و نابسته از محلهاشان و برادر یکدیگر هستند. برادران عزیز، شما دانید که حقیقتا وقتی که میگوییم مسلمان برادر مسلمان هست، این بسیار یک معنای بلندی را در بر میگیرد که مسلمان برادر مسلمان هست. معنای برادری یعنی در پهلوی یکدیگر ایستادن، دست یکدیگر را گرفتن، در حق یکدیگر همیشه غمخوار بودن، پشتیبانی از یکدیگر کردن، ای را میگویند معنای برادری. در دام حدیث گوش میاندازیم لا یظلموا ولا یسلموا. وقتی که شما با یکدیگر برادر باشین، هیچگاه در حق یکدیگر ظلم نکنین، هیچ وقت یکدیگر را تحقیر نکنین، هیچ وقت یکدیگر را در دشمنها تسلیم نسازین. من کان فی حاجت اخیه کان الله فی حاجته. پیامبر نازنین گفت اگر کدام از مسلمان حاجت یک مسلمان دیگر را برآورده میکنه، ببین وقتی نیاز او را، حاجت او را، ضرورت او را وقتی برآورده میکنه، الله چی میگه؟ کان الله فی حاجته. خدا میگه من در برآوردن حاجت تو تیار هستم. یعنی اگر تو حاجت برار بندگان من باشی، اگر تو دست به یاردم بندگان من دراز کنی، الله میگوید که حاجتهای تو را من خود میبرارم. دست کمک و دست هر چیزی که باشد، خواهشی که تو داری، الله میگوید من به سوی تو دست ما دراز میکنم. در دوام حدیث میخوانیم و من فرج عن مسلم کربة فرج الله عنه بها کربة من کرب یوم القیامه. میگه هرگاهی که اگر در یک مشکلات، در یک سختی برادرای شما مبتلا شدن و شما همون حالتی که اونها مبتلای این مشکلات شدن، شما این برای رفع کردن، برای دفع کردن این مشکلات وقتی که کمر همت میبندین، وقتی که این حالت از برادرتون دور میگردانین، خداوند میگد من مشکلات هایی که در روز قیامت هست، سختی هایی که در روز قیامت هست، که عزیزان خدا میگفتن قیامت به نهایت روزی سخت است، ز بیم او فلک ها لخت لخت است، قد نیزه فرآید قرص خورشید، بجوشد مغز سرها لرزد چون بید. آن روزی هست که بجز الله مهربان دیگر ما هیچ پناهگاهی نداریم. خدا میگد هر کسی در دنیا مشکلات یکدیگر را وقتی که برطرف میکنن، من مشکلات های روز قیامت تا از بین میبرم. یعنی تو نفری میشوی که در قیامت دیگر مشکلات نداری. در دوام حدیث پیامبر گفتن من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه. اگر کدام مسلمان عیب یک برادر مسلمانش را میپوشاند، الله مهربان گفت هر عیبی که در تو هست، هر خجالتی که تو در دنیا، هر شرمندگی که در دنیا کردی، همه اینها را من روز قیامت ستر میکنم، همه اینها را من روز قیامت میپوشانم. یعنی در چشم خلایق Ин шармандагиҳову ин хатоҳову ин лағжишҳои тура ҳеҷ гоҳ дар чашми мардум нишон намету. Бародарони азиз ва гиромӣ, иншоалло, ман фикр мекунам, ки он чи дар дохили ин ҳадис гуфта шуда буд, ман барои шумо бо як тариқи сода, ба як тариқи фаҳмо, иншоалло, ба гӯши ҳар кадоми шумо расонидам. Бародарони азиз ва гиромӣ, Худо раҳмат кунад азизони моро, мегуфтанд: «Хоҳӣ чу Халил Каъба бунёд кунӣ, онро ба намозу рӯза обод кунӣ, рӯзе 2000 банда озод кунӣ, зон беҳ набувад, ки хотире шод кунӣ». Бародарони азиз, бубинен, ҳеҷ амалҳое, ки дар ибтидо баён мекунад шоир, ҳеҷ кадоми ин ба дилера ба даст гирифтан, дилера хурсанд кардан, бародарои азиз, дар савоб баробар шидан метавонад. Аз ин лиҳоз шумо ҳаракат кунем, бародарони азиз, ки аз ин савоб Худотона дур нагардонед. Ҳамеша бо бародарои мусалмонҳотон меҳр варзен, муҳаббат кунед, якдигарҳошона дасти якдигарҳотона гирен. Ман дар барномаҳои интернет нигаҳ кардам, бародарои азиз, аз барномаҳои ахборҳое, ки аз Русия садо медоданд, аз Тоҷикистони мо, аз мардуми тоҷики мо таъриф карданд. Ҳамон баррандаҳое, ки ахборҳои урусиро мебаранд, онҳо таъриф карданд, ки мо дар дастгирии мардуми тоҷик дар тоҷик ё дар ғайри дигар миллатҳо, ҳатто русҳоро ман дидам, ки шумо ёрдам мекунед, ки ин кори шумо беҳтарини кор аст. Ҳатто барандаҳои ҳамон, гӯем, ахборҳои урусӣ аз шумо таъриф карданд, ки ин мардум, ин миллат ҳақиқатан, мақсад, дар хайр кардан, дар сарф кардан бисёр мардуми бағайрат будааст. Хуш ба ҳолтон, бародарони азиз, ки вақте ки, иншоаллоҳ, шумо ки дар пеши Худо ки иззат дорен, дар пеши Худо ки, иншоаллоҳ, мартабаву мақом дорен, дар забони, мисол, махлуқошам шуморо, мақсад, ба хубиву ба некӣ ёд мекунанд. Аллоҳи меҳрубон тавфиқотона зиёд кунаду Аллоҳи меҳрубон дар паноҳи раҳматаш ҳаматона нигаҳбон бошаду. Ва имрӯзҳо ҳақиқатан рӯзи дастгирӣ ҳаст, рӯзе ҳаст, бародарои азиз, ки, иншоаллоҳ, аз Худо умед аст, ин рӯзҳо мегзарад, вале шумо бисёр як аҷру подоши бузургера ба даст меоред. Ва ҳамеша як дуое, ки ҳамон бародар дар ҳаққи ту мекунад, Худо хоҳад, ҷои ин ҳазори сарф мекунӣ, ба садҳо, ба ҳазорҳо, иншоалло, баробар мешавад, ҳам аз моли дунё, ҳам аз аҷр, ҳам аз мағфирати гуноҳ, аз ҳама ҷиҳат ту, иншоалло, бурд мекунӣ. Меоем ба сари суолҳо. «Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯяд, ки касе, ки дар дасташ номи Аллоҳро менависад, чӣ ҳукм дорад? Оё ин ҷоиз аст?» Бародарои азиз ва гиромӣ, нависондан, новобаста хо номи Аллоҳро менависад, хо номи худша менависад, хо номи падарша менависад, хо номи модарша менависад, фарқе надорад. Ҳамин навиштаҷот дар ҳамин баданҳои мову шумо, бародарони азиз, ҳеҷ гоҳ ҷоизам нест, дурустам нест. Ҳатто дар ҳадис хондум, ки чаҳор нафара паямбари нозанин гуфт, аз раҳмати Худо дур аст. Якеш ҳамон касе аст, ки навиштаҷот дар баданаш дорад. Барои ҳамин ин бо хеле гуноҳи калоне ҳаст, ки вақте мо агар номи Аллоҳро дар даст мо нависем ё дар ягон бадан мо нависем. Мо бубинен, ҳатто дар телефонҳо савол мекунанд, ки дар экранаш сурати Аллоҳ ҳаст, мегӯем, бо ӯ ҳоҷатхона даромадан иҷозат нест. Вақте ки ту дар худи баданат ин Аллоҳ ё Муҳаммад, инҳо вақте ки китобат мешаванд, то ҳар гоҳе ки халоҷо медароӣ, дар ҳар як қадам, дар ҳар як дохил шуданат, ту пеши Худованд гунаҳгор мешавӣ. Имрӯз агар имконаш бошад, касе навиштаҷот дошта бошад, баъзе мегӯяд, ҳамхеле баромадааст, дорувое баромадааст, ки аз болош мемоланд, ҳамон ҳарфҳо ҳама нобуд мешавад. Агар имконаш бошад, ки ҳараҷ набошад, бо ягон зараре ба ҷисми шумо наорад, мақсад, онҳоро аз пӯстотон дур кунед. Ва агар нашаваду ягон зиёне меовардагӣ бошад, ин ҳолата, бародар азиз, барои ин гуноҳи кардагитон тавба кунед. Ҳеҷ гоҳ ҳар чизеро ки бин, бародарои азиз, Худованд ҳамин хел моро зебо офаридааст, ки дигар ҳоҷат ба тағйир додан дар ҳамин узвҳои мо шумо нест. Ҳеҷ гоҳ ман мебинам бисёре аз, мисол, нафарҳоеро, ки дар нохунҳошон, дар дандонҳошон, дар мӯйҳои сарҳошон, дар чашмҳошон ҳар хел тағйиротҳо медароранд. Алалхусус хоҳарои мо, ба ин баданҳои бисёр зебое, ки шумо доред, раҳм кунед. Бисёре аз Ҳамин барномаҳоро тамошо кунед, олӣ ҳамон касое ки мақсад дар ҷисмҳошон чизҳои иловагӣ карданд. Хоб, то ҳатто пешҳои барошонда мебинед, ки чизҳои иловагӣ васл карданд. Ҳамаям онҳо бо бисёр бемориҳои вазнине мубтало шуданд. Иншоалло, дар шумо зебогитон, хо додарои азиз, хо хоҳарои азиз, ахлоқи зеботон, ниятҳои нектон, суханҳои хубтон, ин барои шумо зебогӣ аст. Ин зебогӣ нест, ки мо он чизҳоеро, ки зиёдатиян, дар узвҳомон пайваст кунему баъд зарарҳошона бубинем. Зарарҳои хеле ва хеле зиёд дорад. Аз ин лиҳоз, агар хоҳарои моро бинем, модарои пешморо бинем, чӣ қадар мақсад пирам ки мешуданд, ҳеҷ гоҳ зебогишон аз чеҳраҳошон, аз дастҳошон дур набуд, барое ки аз химияҳои имрӯза истифода намекарданд. Ҳамзамон, бародарои азиз, шумо ҳам аз ин навиштаҷотҳое ки ҳастанд, ҳеҷ гоҳ истифода накунед, ки ҳатман ино дар пӯстҳои шумо, дар узвҳои шумо ягон зарару ягон зиёнеро меорад. Вале ба ҳар ҳолам ки бошад, шариат манъ мекунад аз навиштаҷоте, ки дар пӯстҳомон мо менависем. Саволи дигаре ки ҳаст: бобои Ҳоҷи Мирзо, оё зани ҳомиладоре, ки кӯдак ҳомиладор ё ки кӯдак шир медиҳад, рӯза мегирад ё на? Ман дар ҷавобҳои пештар дар ин масъала бо хеле рӯшанӣ андохта будам. Хоҳарои азиз, модарои азиз, ҳар зане ки агар дар ҳолати ҳомиладорӣ қарор дорем, ва бисёре аз занҳое ки бар ман занг мезананд, ки дар ҳолати ҳомиладорӣ хӯрдагиҳошона пас мегардонанд ё хулас ҳамеша дилшӯрокӣ доранд, агар вақте ки рӯзадор бошӣ, ин чизҳо ки барои ту диққат меорад ва ҳамеша албатта ба рӯзаи ту зиён дорад. Зин лиҳоз, шариат барои шумо, модаро, хоҳарое ки дар ҳолати ҳомиладориен, иҷозат додааст, ки шумо рӯзаҳотонро бихӯред, рӯзаҳотонро бихӯред ва аз ҳамин ҳолат ки шумо агар берун шуден, иншоаллоҳ, кадом вақте ки бошад, ин рӯзаҳоро дар як рӯзаш як рӯз қазо бигиред. Ҳамчун модарое ки албатта шир метиҳанд, инҳоро ҳам ман гуфта будам, ки яъне дар ҳолати шир додан, ки гуфтем, аксаран ҳамин шир аз ҳисоби хӯрдан пайдо мешавад. Вақте шумо ки рӯза мегиред, ҳамун шир ки агар наомад, кӯдакотон бо гурусна мемонанд. Худои меҳрубон ҳамира, шариати мо ҳамира ба назар гирифтааст, ки барои шумо иҷозат доданд. Вақте ки агар аз ин ҳолат шумо берун шуден, баъдан қазоӣ гиред. Агар модарое бошанд, ки кӯдакҳоро мақсад бо тариқи ширҳои магазинӣ калон мекунанд, хай, барои инҳош иҷозате, ки рӯза доранд, инаш ҳичи боке надорад. Вале модарое ки агар шир медоданшона ҳисоби ғизо бошад, шумо дар шариат иҷозат додааст, ки шумо мақсад ана рӯзаотона бихӯред, яъне ҳеҷ боке надорад. Дигар суоле ки инҷо омадааст: бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед, ки зани ҳоиза дар шаби қадр бояд чӣ кор кунад, савобаш мерасад ё намерасад? Албатта, модарову бародарои азиз, шаби қадр, ки яке аз рӯзҳои беҳтарини ин моҳи Рамазон ҳаст, ки шаби ира шабзиндадорӣ кардан баробар аст ба 83 сол зиёдтар аз ибодат, аз 1000 моҳ, ҳатто гӯем, нузули малоикаҳо, ҳатто ҳазрати Ҷабраил, ки дар ин шаб ба мувофиқи ояти Қуръон, ки дар сураи Қадр меояд, ба замин поён мешавад. Хулас, бисёр шаби босавобе ҳаст. Вале модарову хоҳарое ки ҳатто дар ҳолати ҳамо ҳайзам ки бошанд, шумо ба субҳоналлоҳ, ба алҳамдулиллоҳ, ба аллоҳу акбар гуфтан гунаҳгор намешавед. Фақат зани ҳоиза наметавонад, ки мақсад Қуръона дар даст бигирад ё наметавонад, ки аз оятҳои Қуръон чизе хонад. Лекин аз зикрҳое ки ҳаст, шумо агар истифода барен, ҳичи боке надорад. Иҷозат аст, ки мақсад шумо ана аз тасбеҳот истифода баред. Бобои Ҳоҷи Мирзо, гӯед, ки ба шахси бенамоз закот додан ҷоиз аст ё на? Албатта, шахси бенамоз вақте ки мо мегӯем, шумо, бародарони азиз, як чиза фаромӯш накунед, ки дар эътиқоди аҳли суннати валҷамоа одами бенамоза аз дин берун ё кофир намегӯянд. Яъне шумо ҳеҷ вақт дар ақидамон ира ҷой накунем, ки одами бенамоз одами бединай. Не, одами бенамоз Аллоҳро агар шиноса, паямбара шиноса, вале бинен, ақидаи аҳли суннат бар ҳамине, ки вай ба хотири нахондани намоз гунаҳгорай, яъне куфрони неъмат кардагиай, лекин вай мусалмонай, бародар азиз, вай муъмин аст. Зин лиҳоз барои ӯ додани закотай, додани садақаи фитрай, хоб, ҳамаи инҳо албатта балбат барои ӯ дурусту ҷоиз аст. Агар шумо барои ин кас мақсад аз нафрате, ки дар дилтон дар нисбати инҳо доред, ин хайр надорад, балки бо инҳо, бародар, бисёр агар дилмон сӯзад, мо инҳоро мақсад аз имкониятҳои доштагимон бархурдоршон мекунему даъватшон мекунем, ки то намозошона хонанд, то Худоро ибодат кунанд. Иншоаллоҳ, ба ин далолатҳову ба ин дастгириҳои мо, Худо хоҳад, ӯ бо майли ба намозам пайдо мекунад ва ихлоси ба намозам пайдо мекунад. Худои меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ман иншоаллоҳ бо як қисмат саволҳое, ки боз дар пеш дорум, боз барои шумо иншоаллоҳ иноша ҷавоб мегардонам. Ва чӣ гунае ки дар ибтидо ман дуо кардум, бозам аз Худои меҳрубон хоҳон мевасам, ки Худои меҳрубон ҳар як таманниёту мақсудҳое кардум, бо фазли карамат ҳосил бигардонам. Ва дар охир Худо ҳамаи шуморо дар паноҳи раҳматаш нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.